السلام عليكم ورحمة الله. салом ва раҳмати Аллоҳ бар шумо бод. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷуғрофияи Мадинаро хуб медонистанд. Лозим аст қайд кард ки Мадина дар маҳалле ҷойгир буд ки ҷойгиршавии он аз оғоз барояш бартариҳои дифоӣ медод. ин шаҳр аз якчанд тараф бо теппаҳои вулқонӣ иҳота шуда буд ки рӯи онҳо пур аз сангҳои калон ва сиёҳи бурранда иборат буд. ин гуна сатҳи сахт ба аспҳо имкон намедод ки аз он боло раванд. бинобар ин лашкари душман наметавонист аз тариқи ин теппаҳо гузарад. ба ин тариқ Мадина садҳои табиӣ дифоӣ дошт. аз шимол кӯҳи Уҳуд воқеъ буд, аз ҷануб кӯҳи дигар ва аз шарқ ва ғарб ду теппа меистоданд. ҳамин тавр Мадина қариб аз ҳар тараф бо кӯҳҳо ва теппаҳо иҳота шуда аз се самт муҳофизати табиӣ дошт. дар ҷанубу шарқи Мадина миёни кӯҳи Айр ва теппаи Воқим қалъаҳои қабилаи яҳудии Бани Қурайза ҷойгир буд. ин қалъаҳо устувор буданд ва ба ҳамдигар пайваста кӯҳ ва теппаро бо девор ба ҳам мепайваст. албатта монеаҳои табиӣ ва қалъаҳо дар атрофи Мадина комил набуданд ва дар ҷойҳои гуногун роҳҳои гузар доштанд ки лашкари душман метавонист аз онҳо вориди шаҳр шавад. ҳамаи ин роҳҳоро Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам фавран амр карданд ки баста шавад. бинобар ин корҳои дифоии мусалмонон танҳо ба кандани хандақ маҳдуд набуд, балки ҳамчунин ба бастани тамоми рахнаҳо ва роҳҳое ки душман метавонист истифода барад равона шуда буд. бозгашта ба худи хандақ бояд гуфт ки он замон барои арабҳо хандақ ва сипар шудан пушти он як мӯъҷизаи муҳандисӣ ба ҳисоб мерафт ва он дар муддати бисёр кӯтоҳ канда шуд. корҳои сохтмонии хандақ дар ҳамон лаҳза оғоз ёфт ки хабарҳо дар бораи сафарбаршавии нерӯҳои мусаллаҳи қурайшиҳо дар Макка ба Мадина расиданд. яъне тамоми сохтмон 1 ё 2 ҳафта идома кард, на бештар. мусалмонон медонистанд ки дар ихтиёрашон танҳо чанд рӯз аст. қарор бар он шуд ки хандақ дар шимоли шаҳр ягона ҷойи номуҳофизат канда шавад. дарозии хандақ аз 3.5 то 4 километрро ташкил медод, шояд андаки бештар ё камтар, аммо эҳтимолан 4 километр буд. хандақ бояд он қадар паҳн ва чуқур мебуд ки душманон натавонанд онро бо аспҳояшон убур кунанд. бахусус агар дар назар гирем ки сухан дар бораи аспҳои арабӣ меравад ки қодир буданд бо суръати баланд ҷаҳишҳои дур кунанд. аз ин рӯ паҳнои хандақ эҳтимолан аз 3 то 4 метр ва чуқурияш аз 2 то 3 метр буд. ана чунин буд андозаи хандақ. табиист ки андозаи он дар ҳар ҷой яксон набуд. баъзе ҷойҳо чуқуртар, баъзеҳо камтар, баъзеҳо васеътар, баъзеҳо тангтар буданд. аммо дар маҷмӯъ хандақ он қадар бузург буд ки ба асп имкон намедод онро убур кунад, ба истиснои 1 ё 2 макон ки дар бораи онҳо баъдтар нақл хоҳам кард. барои он ки хандақ канда шавад ва сипар сохта гардад ва дар муддати кӯтоҳ лозим буд кори муташаккилона анҷом дода шавад ва тамоми қувва ба кор бурда шавад. лозим буд нақшаи дақиқ тартиб дода шавад ки хандақ аз куҷо ва ба кадом самт канда мешавад. лозим буд ҷойбандӣ сурат гирад ва роҳбарони гурӯҳҳо таъин шаванд ва ғайра. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳамаи саҳобагонро ба гурӯҳҳои кории 10 нафарӣ тақсим намуданд. ҳар як гурӯҳ вазифадор буд ки қитъаи 40 зироиро бо андозаҳои муқарраршуда хандақ биканад. агар мо 3000 нафар саҳобагонро ки хандақро муҳофизат мекарданд ба 4 километр дарозии хандақ тақсим кунем, мебинем ки ба ҳисоби миёна ба ҳар саҳоба 1.5 то 1.8 метр рост меомад ва ин танҳо дар дарозист. зеро набояд фаромӯш кард ки паҳнои хандақ бояд аз 3 то 4 метр ва чуқурияш аз 2 то 3 метр буд. илова бар ин пушти хандақ лозим буд сипар теппаи хокӣ андохта ва мустаҳкам карда шавад. танҳо тасаввур кардан кифоя аст ки чӣ миқдор нерӯ ва заҳмат барои ин сохтмон сарф шуда буд. хандақ ва сипар дар кӯтоҳтарин фурсат канда ва бардошта шуданд. бояд ба назар гирифт ки саҳобаҳо аслан араб буданд ва арабҳо ба сохтани чунин чизе одат надоштанд. яъне барои кандани хандақ онҳо бояд монеаи равонии худро, яъне танбалиро паси сар мекарданд. дар он замон арабҳо ҷангро бо ҳуҷум кардан дӯст медоштанд.
дар майдони кушод бо шамшер ба даст ҷангиданро дӯст медоштанд, бо савораҳо ва шутурҳо рӯбарӯ шуданро дӯст медоштанд. аммо кандани хандақ, бино кардани сипар ва сохтани мавқеъҳои дифоӣ, ҳамаи ин барои онҳо бегона ва номаълум буд. арабҳо рӯбарӯи ҷанг кардан одат карда буданд ва чунин мешумориданд ки марди далер бояд ҳамин тавр бошад. хандақҳо, сипарҳо, деворҳо ва қалъаҳо, ҳамаи ин барои онҳо бегона буд. аз ҳамин сабаб мо баъдтар хоҳем дид ки шоирони лагери қурайшиҳо мусалмононро масхара ва таҳқир хоҳанд кард, ки гӯё онҳо пушти хандақ ва сипар пинҳон шуданд. аммо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам қолабҳои ҷоҳилиро шикастанд ва пирӯзиро дар мақоми аввал гузоштанд. барои расидан ба он лозим буд аз қолабҳои кӯҳнаи тафаккури арабӣ берун шуд ва бо ақли соф фикр кард ва ҳама чиро ҷустуҷӯ кард, ки кафолати пирӯзиро фароҳам месозад, бидуни он ки ба суханҳо ва масхараҳои қурайшиҳо нигарон шуд. зеро онҳо танҳо ба он сабаб механдиданд ва масхара мекарданд, ки дар рӯбарӯи хандақи бузург дигар ҳеҷ коре аз дасташон намеомад. ба замони расидани қурайшиҳо ва иттифоқчиёни онҳо хандақ ба таври комил канда шуда буд. аммо танҳо кандани хандақ кофӣ набуд. агар ту хандақ кандӣ, ин маъно надорад ки акнун метавонӣ ба хона равӣ ва истироҳат кунӣ. на, хандақ кандӣ акнун, лутфан шабу рӯз онро муҳофизат кун. мусалмонон шабу рӯз уҳдадор буданд ки дар мавқеъҳои худ посбонӣ кунанд ва хандақро дифоъ намоянд, бахусус дар он қисматҳои тангаш. инчунин ҳамлаҳои душманонро ки мекӯшиданд хандақро бо зӯрӣ бигиранд баргардонанд. фаромӯш накунед ки сухан дар бораи лашкари душман бо шумораи 10,000 нафар меравад, ки дар тарафи дигари хандақ мустақар буданд. агар онҳо бо ҳам мувофиқа кунанд ки ҳамлаи ташкилшуда анҷом диҳанд, ё дар ҷое кӯшиш кунанд хандақро пур кунанд, ё пули чӯбӣ созанд ва онро аз болои хандақ партоянд, дар ин сурат бешак мусалмонон бо хатари воқеӣ рахнаи хати дифоъ рӯбарӯ мешаванд. ҳамин тавр сохтани хандақ анҷоми дифоъ нест, балки асосест, ки тамоми дифоъ бар он такя мекунад. хандақ ва теппа танҳо бартарии дифоӣ медиҳанд, ки бояд онро дуруст истифода бурд, вагарна ҳеҷ фоидаӣ намедиҳанд. дифои хандақ кори осон нест ва мусалмонон зуд инро дар танаи худ эҳсос карданд. онҳо шабҳо қариб ки хоб намекарданд ва ба ҳадде хаста мешуданд, ки дигар тавонашон намемонд. илова бар ин, моҳи рабиул аввали соли 5 ҳиҷрӣ ба моҳи марти мелодӣ рост меомад ва дар моҳҳои март ҳанӯз ҳаво сард мешуд. касе ки дар Мадина буд хуб медонад, ки дар моҳи март ҳаво чандон гарм нест. сардии биёбонӣ, ки гоҳе бо шамол ҳамроҳ мешавад, то ба устухон медарояд. пас расули худо саллаллоҳу алайҳи васалам лашкари худро ба гурӯҳҳои хурд тақсим карданд, ки ҳар яке вазифадор буд қисмати муайяни хандақро муҳофизат кунад. ин хатти аввали дифоъ буд. пас аз онҳо хатти дуюми дифоъ қарор дошт, иборат аз сарбозоне ки дар ҳолати ҳамлаи душман омодаи вуруд ба набард буданд. баъдан хатти сеюми дифоъ ҷойгир буд, гурӯҳҳои вокуниши сареъ. онҳо камшумор буданд ва асосан аз ҷавонони ҷанговар иборат буданд, ки бояд дар ҳолати зарурат ба ҳар қисмати хандақ зуд расида ҳамлаи душманро бармегардонданд. дарозии хандақ 4 километр буд. бинобар ин гурӯҳҳои вокуниши сареъ бояд дар ҳар лаҳза омодаи ҳаракат ба сӯи нуқтаи таъиншуда мебуданд, то дар ҳолате ки ду хатти аввали дифоъ натавонанд муқоимат кунанд, роҳро барои душман набанданд. баъд аз онҳо дар худи Мадина зери фармондеҳии Зайд ибни Ҳориса гурӯҳи иборат аз 500 нафар саҳоба фаъолият мекарданд, ки вазифаашон таъмин намудани амнияти дохилии шаҳр буд. онҳо уҳдадор буданд, ки тамоми шаҳрро посбонӣ кунанд ва бо диққат назорат баранд, то ки ҳеҷ кас аз дигар тарафҳо вориди шаҳр нашавад. онҳо ҳамчунин бояд ҳолати дигар сохторҳои дифоъии шаҳрро дар қисматҳои дигари он назорат мекарданд ва тартиботи умумиро нигоҳ медоштанд. вазифаи дигари ин гурӯҳ таҳти фармондеҳии Зайд ин буд, ки дар қалъаҳои қабилаи Бани Қурайза ҳолати тарс ва фишори равонӣ нигоҳ дошта шавад, то онҳо ҷуръат накунанд аҳдро бо пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам шикананд. барои ин лозим буд пайваста аз назди қалъаҳои онҳо убур кунанд, ҳаракатҳояшонро назорат кунанд ва дар сурати оғози иқдоми ҷангӣ аз тарафи онҳо фавран вокуниш нишон диҳанд.
зеро агар бани қурайза дарвозаи қалъаҳои худро барои душман боз мекард, онҳо бо осонӣ метавонистанд вориди Мадина шаванд ва шаҳрро забт кунанд ва ба ин чиз иҷозат дода намешуд. Аз ҳамин сабаб гурӯҳи Зайд инчунин ҳангоми зарурат гурӯҳҳои вокуниши сареи хатти сеюми дифо тибқи фармони паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бояд ҳама корро анҷом медоданд, то аз рахнаи душман аз ақиб ҷилавгирӣ шавад. ситоди низомии паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар хаймаи воқеъ дар болои теппаи Салъ дар маркази Мадина ҷойгир буд. аз ин хайма пайваста паёморон ба ҳар самт мерафтанду бармегаштанд, фармонҳояшонро ба гурӯҳҳо мерасонданд ва аз вазъияти ҷабҳа ва ақибгоҳ эшонро бохабар менамуданд. дар чунин вазъият ки мусалмонон аз ҳар тараф муҳосира шуда буданд ва ҳар лаҳза ҳамлаи душманро интизор доштанд, фишори равонӣ бисёр сахт буд, то ҷое ки Қуръони Карим низ ин ҳолатро баён кардааст. аммо бармегардем ба қурайшиҳо. вақте ки лашкари қурайшиҳо бо иттифоқчиёни худ ба Мадина наздик шуданд, онҳо ба ҳайрат афтоданд. чаро? зеро интизори ҷангеро доштанд ки 1 ё 2 рӯз тӯл мекашад. аз ҳамин сабаб онҳо барои муҳосираи тӯлонӣ ягон омодагии низомӣ надида буданд. ғайр аз ин, дар ин моҳ алаф ва хӯроки кофӣ барои шутурон ва чорво ки барои эҳтиёҷоти лашкар сар бурида мешуд, хеле кам буд. ҳатто барои аспҳо низ хӯроки кофӣ вуҷуд надошт. артиши қабилаи Ғатафон низ ба мушкили шабеҳи қурайшиҳо дучор шуд. онҳо ҳам шутурон, аспҳо ва чорвои қурбонишавандаро бо худ оварда буданд. лашкарҳои муттаҳид аз самти шимолии Мадина наздик шуданд ки он ҷо як замини ҳамвори ҳосилхез буд ва барои корҳои кишоварзӣ истифода мешуд. саҳобаҳо қарор доданд ки барои душман чизе боқӣ намонад ва тамоми ҳосили заминҳоро ҷамъ карда ба дохили Мадина ворид карданд. аз ин рӯ вақте ки лашкари қабилаҳои иттифоқчиён ба Мадина расид, на барои худ ва на барои чорвояшон ягон ғизо пайдо накарданд. чуноне ки гуфтем, онҳо бо сабукӣ роҳ мебаромаданд ва фикр мекарданд ки ҷанг 1-2 рӯз давом мекунад. аммо вақте ки онҳо худро рӯбарӯи хандақ диданд, ба мушкили бузург дучор шуданд. аввалан онҳо захираи кофии маводи ғизоӣ барои муҳосираи тӯлонӣ надоштанд. онҳо умед доштанд ки дар фурсати кӯтоҳ шаҳрро тасарруф мекунанд, онро ғорат мекунанд, ғаниматҳоро байни худ тақсим мекунанд, каме истироҳат мекунанд ва ба хонаҳои худ бармегарданд. вале вақте фаҳмиданд ки пирӯзӣ зуд ба даст намеояд, омодагии муҳосираи тӯлонӣ гирифтанд. барои ин бошад таъмини пайвастаи ҳама гуна маводи зарурӣ пеш аз ҳама ғизо лозим буд. онҳо ҳатто ба норасоии либос рӯбарӯ шуданд, зеро маҷбур мешуданд дар саҳрои кушод дар шабҳои сардии моҳи марти он сол шаб гузаронанд. онҳое ки аз қабилаи Ғатафон ва қурайшиҳо буданд, бо воқеиятҳое рӯбарӯ шуданд ки тамоман интизор набуданд ва ҳамин буд ки онҳо шурӯъ ба ҳамоҳангсозии амалҳо карданд ва кӯшиш карданд чораи андешанд. нахустин кори онҳо ин буд ки роҳи низомиро пеш гирифта, савораҳоро бо роҳбарии Холид ибни Валид ва Зирор ибни Азвар равона карданд, то рахнае дар хатти дифои мусалмонон эҷод кунанд. тавре ки гуфтем, Холид ибни Валид фармондеҳи савораҳои қурайшиҳо буд. дар ҳақиқат, зери роҳбарии ӯ савораҳо тавонистанд дар баъзе ҷойҳо хандақро убур кунанд, аммо мусалмонон ҳар бор онҳоро бармегардонданд. чӣ гуна ин ба онҳо муяссар шуд? тавре ки гуфтем, паёнбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар Мадина 3 хатти дифо ташкил дода буданд. хатти аввал хандақ, теппа ва посбонии периметрӣ, хатти дуюм гурӯҳҳои пиёдагард дар ақиб, хатти сеюм қувваҳои вокуниши саре. ғайр аз онҳо бояд қайд кард ки гурӯҳҳои камонандоз низ буданд ки бар болои теппаҳо ҷобаҷо шуда вазифадор буданд ба ҳар касе ки ба хандақ наздик шавад тир кушоянд. нерӯҳои иттифоқчиён ҳам савора ва ҳам пиёда борҳо кӯшиш карданд ки хандақро убур кунанд, аммо ҳар бор бидуни натиҷа. ҳамин тавр рӯзҳои аввали муҳосира гузаштанд. пас аз ин қурайшиҳо аллакай нишонаҳои хастагӣ эҳсос карданд, яъне натиҷаи мустақими набудани барномаи амиқи сиёсӣ ва низомӣ аз ҷониби онҳо. вақте дарк карданд ки бо ҳамлаи рӯбарӯ наметавонанд Мадинаро тасарруф кунанд, Хуяй ибни Ахтоб, сарвари қабилаи яҳудии Бани Назир, аз ҷануб Мадинаро давр зада ба назди деворҳои берунии қалъаҳои қабилаи дигар Бани Қурайза рафт ва ба онҳо гуфт: ман тамоми арабҳоро овардам. ҳамаи чизе ки аз шумо талаб мешавад ин аст ки бо онҳо иттиҳод барқарор кунед, дарвозаҳоро боз кунед ва дар як рӯз ҳамаи масъалаи Муҳаммад ба поён мерасад. мо Мадинаро мегирем ва мусалмононро нобуд мекунем. аммо Бани Қурайза ба пешниҳоди ӯ розӣ нашуданд. онҳо аз носамимии ниятҳои Хуяй ибни Ахтоб метарсиданд, зеро ҳарчанд ӯ маккор буд, аммо ҳамзамон аблаҳе низ буд.
محض هویای بود که نقشه ابلهانه قتل محمد صلی الله علیه و سلم را تهیه کرد و قبیله خود را به هلاکت رساند. او همان کسی بود که شرط‌های مفید تسلیم را که محمد صلی الله علیه و سلم در ابتدا به بنی نظیر پیشنهاد کرده بودند رد کرد. شرط‌هایی که امکان می‌دادند با تمام دارایی و سلاح مدینه را ترک کنند و حتی حقوق استفاده از زمین‌های کشاورزیشان را نگاه دارند. اما هویای با تکبری گفت که به جنگ آمده است. با وجود این بعد از 10 روز محاصره شدن مجبور شد به شرط‌های خیلی بدتر تسلیم شود. او مثل ابلهان مدینه را ترک کرده مردان بنی نظیر را مجبور کرد که به جای جنگ کردن دایره بزنند. بنی قریظه به همه این شاهد شدند و نمی‌خواستند چنین سرنوشت داشته باشند. آنها آشکارا به او گفتند قسم به خدا ما از محمد جز خوبی چیزی دیگر ندیدیم. چرا باید عهد را با او بشکنیم؟ هویای در جواب گفت به من گوش دهید. باری دیگر چنین امکانیت نمی شود. در تمام نیم جزیره عرب چنین لشکر هنوز جمع نآمده بود. من تمام قریشی ها را و اتفاقچیان آنها را آوردم. من غطفان و پیروانشان را آوردم. کی دیگر مانده است که نآمده باشد به جنگ با محمد؟ محمد چگونه میتواند در برابر آنها مقاومت کند؟ او همین طور سخنش را دوام میداد و کوشش میکرد آنها را مایل کند و آنها آهسته آهسته به سخنش میل پیدا کردند، چیزی که در نهایت باعث فلاکت بنی قریظه گردید. از همان لحظه که بنی قریظه راضی شدند با قریشی ها و غطفان درباره شرط های باز کردنی دروازه ها مذاکره کنند، آنها با همین عمل اعلان کردند که به جنگ آشکارا بر ضد مسلمانان از جانب قبیله های اتفاقچیان وارد می شوند. با این کار آنها بزرگترین احمقی را انجام دادند که یگان قبیله یهودی مدینه تا آن وقت نکرده بود. آنها عهد را با مسلمانان آشکارا شکستند، آن هم در شرایط محاصره و جنگ، وقتی که مسلمانان خود را در آستانه نیستی احساس می‌کردند. بنی قریظه مذاکرات را با دشمنان مسلمانان آغاز کردند و اگر آنها جرأت می‌کردند تا آخر روند، قریشی‌ها و غطفان به آسانی می‌توانستند مدینه را تصرف کنند. اما بعد از گذشتن از نقطه بازگشت بنی قریظه دودیله شدند و دیگر مذاکره را به آخر نرسانیدند. اتحاد با قریشی‌ها را به عمل تبدیل ندادند، با سبب‌هایی که بعداً محاکمه خواهیم کرد. حالا برگردیم به غطفان. طوری که قبلا گفتیم هدف‌های استراتژیکی غطفان از هدف‌های قریشی‌ها فرق می‌کرد. غطفان را نابود شوی مسلمانان چندان منفعت دار نمی‌کرد، زیرا مسلمانان برای آنها تهدیدی بزرگی نبودند. غطفان بیشتر به غنیمت توجه داشتند و پس از تصرف مدینه امیدوار بودند که خوب منفعت می‌گیرند، بخصوص از حساب خرما. طبق عهدی که با قریشی ها داشتند نصف تمام حاصل خرمای مدینه باید به غطفان می رسید. پیامبر صلی الله علیه و سلم از انگیزه های غطفان با خبر بودند، بنابراین زیرکترین و زیباترین حیله سیاسی را در این جنگ عملی کردند. چگونه؟ ایشان نمایندگان خود را نزد غطفان فرستادند تا پنهانی با اویینه ابن حصن فزاری و حارث ابن عوف دو سرور قبیله و فرماندهان ارتش در آن نبرد رابطه برقرار کنند. با واسطه مردمش پیامبر صلی الله علیه و سلم پنهانی با آنها تماس گرفتند و آنها را به ملاقات دعوت نمودند. سروران غطفان این دعوت را پذیرفتند و همراه دیگر شخصان تاثیرگذار قبیله‌شان آمدند. آنها شبانه پنهانی در داخل مدینه از طرف داخلی خندق با پیامبر صلی الله علیه و سلم ملاقات کردند. پیامبر صلی الله علیه و سلم از آنها پرسیدند برای چی آمدید؟ آنها جواب دادند ای محمد ما برای غنیمت آمدیم. اگر تو به ما غنیمت دهی ما می رویم، زیرا با تو مشکلی نداریم. پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند اگر من به شما 3/1 حصه حاصل مدینه را دهم می روید؟ آنها گفتند نصفش را می خواهیم. ایشان گفتند نه تنها 3/1. آنها گفتند خوب 3/1 هم بسنده است. سپس پیامبر صلی الله علیه و سلم به آنها گفتند کمی صبر کنید، من سعد ابن عباده و سعد ابن معاذ را دعوت میکنم. این دو نفر انصار و سروران قبیله های اوس و خزرج بودند. آنها آمدند و با پیامبر صلی الله علیه و سلم نشستند. چرا ایشان محض آنها را دعوت کردند؟ زیرا خرمای مدینه مالکیت شخصی پیامبر نبود، آن مال مسلمانان محلی بود. از این رو آنها نیز باید با این پیشنهاد ایشان راضی می بودند. ایشان می‌خواستند با آنها همچون نمایندگان مردم که صاحب اصلی زمین‌های کشاورزی بودند مشورت کنند. وقتی سعد ابن عباده و سعد ابن معاذ آمدند، پیامبر صلی الله علیه و سلم پیشنهاد خود را به آنها با چنین معنی بیان کردند: رهبران غطفان آمدند، ما می توانیم به آنها 3/1 حصه حاصل را دهیم و آنها به قوم‌های خود برمیگردند. با همین قسم بزرگی لشکر دشمن محاصره را قطع می‌کند.
ба он таваҷҷӯҳ кунед ки сарварони ансор бо чӣ эҳтиром ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам посух доданд. онҳо пурсиданд: эй расули худо, оё ин қарорест ки шумо худ гирифтаед ё фармоне аз ҷониби Аллоҳ аст? саҳобаҳо ҳамеша чунин суолро ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам медоданд, вақте ки фикри онҳо аз фикри эшон фарқ мекард. оё шумо бо ин кор мехоҳед фишори равониро ки бар мо аст сабук кунед, ё ин фармони Аллоҳ аст ки ҳуқуқи баҳс дар бораи он надорем? паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба онҳо гуфтанд: ин қароре аст ки ман барои шумо дуруст донистам. ман мебинам ки тамоми арабҳо аз як камон ба сӯи шумо тир меандозанд ва мехоҳам ки ин борро сабуктар кунам. онҳо дар ҷавоб гуфтанд: қасам ба Аллоҳ, эй расули худо, дар замони ҷоҳилият ин қавм танҳо бо пардохт метавонистанд хурмои Мадинаро ба даст оранд. акнун ки мо дар ислом ҳастем, магар хурморо ба онҳо ройгон медиҳем? эй расули худо, мо ба онҳо ҷуз шамшер чизи дигар намедиҳем. пас аз шунидани ин паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд: хуб, бигзор чунин бошад. сипас ба сӯи сарварони Ғатафон рӯ оварда гуфтанд: баргардед, ман барои шумо чизе надорам. пас аз радкунии пешниҳод, сарварони Ғатафон ба урдугоҳи худ баргаштанд. аммо пеш аз он ки ин қисматро ҷамъбаст кунем, мехоҳам диққати шуморо ба як нуқтаи бисёр муҳим ҷалб кунам. вақте ки як иттифоқчӣ бидуни иттилои иттифоқчии дигар пинҳонӣ бо душмани муштаракаш мулоқот мекунад ва пас аз он ин хабарҳо паҳн мешаванд, ба манфиати ки аст паҳн шудани чунин хабар? албатта ба манфиати душманони ин иттиҳод. мусалмонон душманони иттифоқи зидди исломии қурайшиҳо ва Ғатафон буданд. бинобар ин маҳз мусалмонон ин хабарро паҳн карданд, то қурайшиҳо фаҳманд ки Ғатафон пинҳонӣ бо мусалмонон музокира мекунад. аз ҳамин сабаб байни қурайшиҳо ва Ғатафон зиддиятҳо оғоз ёфт ва ҳар рӯз беэътимодӣ бештар мешуд. хабарҳо дар бораи мулоқоти пинҳонии паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам бо Уяйна ибни Ҳисн ва Ҳорис ибни Авф дар байни қурайшиҳо паҳн шуд. маълум аст ки ин ирсоли иттилоъ аз тарафи мусалмонон қасдан сурат гирифт. ҳамин ки овоза паҳн шуд, иттифоқи қурайшиҳо бо Ғатафон вайрон гардид. ғайр аз ин, вақти яҳудиёни бани Қурайза аз ин воқеа огоҳ шуданд, шубҳаҳояшон нисбат ба боэътимодии иттифоқи қабилаҳои арабӣ, бахусус Ғатафон бештар шуд. зеро агар Ғатафон муҳосираро бардорад, пас дер ё зуд қурайшиҳо низ мераванд ва дар натиҷа бани Қурайза боқӣ мемонад рӯбарӯи мусалмонон. дар ҳоле ки хонаҳои яҳудиён дар Мадина аст, на дар Макка ва на дар Наҷд. аз ин рӯй метавон бо итминон гуфт ки худи мулоқот бо сарварони Ғатафон як ҳилаи сиёсии паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд ки Аллоҳи таоло эшонро ба он ҳидоят кард, то ба воситаи он иттиҳоди мушриконро шикаст диҳад. воқеан ҳадафи ниҳонӣ ва стратегие ки аз он мулоқот дошт ба даст омад. иттифоқ шикаст хӯрд ва муҳосира бекор шуд, дар ҳоле ки дар тамоми давраи муҳосира ягон ҷанги бузургӣ сурат нагирифт. муҳимтарин чиз ин буд ки ҳадаф амалӣ шуд. иттифоқчиён ба якдигар эътимод надоштанд ва иттифоқи сеҷонибаи қурайшиҳо, яҳудиён ва Ғатафон пароканда гардид. рахнае ки дар муносибатҳои миёни онҳо пайдо шуд, чунон амиқ буд ки ҳар рӯз бештар мешуд. لأن الشك صار سيد الموقف بدلا من الثقة ببعضهم بعضا. السلام عليكم ورحمة الله. тамошобинони гиромӣ, агар хоҳед ки наворҳои мо зуд бароянд, пас зер кардани тугмачаи лайкро фаромӯш накунед. албатта ба шабакаи мо обуна шавед ва наворҳои моро ба дигарон расонед, зеро расонанда мисли амалкунанда соҳиби мукофот мегардад.